сабаби воситаҳои фоидаовар барои ҳаёти хушбахтона якум имон ба алло таоло ва аъмоли нек ки имон ба алло таоло сабаби сабру қаноат ва розӣ будан ба ончи алло таоло тақдир кардааст мебошад дуввум эҳсон яъне некӣ кардан ба халқ дар гуфтор ва рафтор пас некӣ хайрро меорад ва бадиро дур мекунад севум машғулшудан ба кор ё дониши فایده آور که آن قلب را از فکر کردن به چیزی که شما را به تشویش می آورد دور می کند. چهارم به فکری کار امروزه کار بکن و از آن چی گذشت اندوهگی باش و نگرانی آینده نباش زیرا پیامبر صلی الله علیه و سلام از غم و اندوه از الله تعالی پناه می طلبیدند پنجم بیشتر ذکر کردن الله تعالی زیرا ذکر الله تعالی به قلب امن و آرامی می آورد ششم шуморидани неъматҳои зоҳирӣ ва ботинии алло таъоло ки он ба банда шукрро меорад ва ташвишҳоро фаромӯш мекунонад ҳафтум нигоҳ кардан ба касе ки поинтар аз шумо аст ки он туро бо ҳамду санои парвардигор бар он чизе ки ҳастӣ ҳидоят мекунад ва ғаму андуи туро дур менамояд ҳаштум фаромӯш кардани гузашта яъне он чи гузашт баргардонда намешавад ва бо он кор кардан беҳуда ва девонагӣ аст нуҳум дуои алло таоло ки ба мисли дуо кардан барои ислоҳи дини худ дунё ва охирати худ чуноне ки дар ҳадис омадааст даҳм барои баҳо додан ба имкониятҳои бадтарин ки вақте як фалокат рӯй медиҳад имкони бадтарин ин аст ки ҳангоми вуқӯъи фалокатро сабуктар мекунад ва агар ба вуҷуд ояд сай мекунад ки то ҳадди имкон онро кам кунад ёздаҳум ба ваҳм ва хаёлот гирифтор нашавем зеро воҳимаву тарс фикрҳои бадро бар шумо ҳамчу туҳфа меорад ва интизории ин ки ягон чизи бад рӯй медиҳад ва сабаби ташвишҳо ва бемориҳо мегардад دوازده هم، واسیتگی قلب به الله و توکل کردن به او. هر کس به الله توکل کند پس الله او را بسنده است. سوره طلاق آیتی سه. سیزده هم، به خطاگی های دیگران طاقت کردن و با آنها صبر کردن. یعنی هر یک انسان باید نقص یا نارسایی یا کار داشته باشد که شما آن را بد میبینید پس به طرف خوبی او نظر کنید. چهاردهم به چیزهای بی اهمیت مشغول نشوید چی طوره که شما به تاب آوردن آفتهای طبیعی و چیزهای کلان خود را قرار می دهید ولی جوانان احتمال زیاد از آنها روی می گردانند. هم حیات کوتاه است. یعنی زندگی حقیقی و کوتاهی خود حیات خوشبختی و آرامش است. پس آن را با نگرانی کوتاهتر مکند. ва ба ранҷ кашида нашав 1шодҳум бисёр ба изтироб ва ба бисёр чизҳое ки шумо аз он нигарон будед рӯй надоданд пас эҳтимоли заифиро ба бисёр имконҳои қавӣ қарор надиҳед ҳабдаҳум аз озор додани одамон нороҳат нашавед зеро мардум ба худашон зиён мерасонанд ва агар ба он машғул шавед ба андозаи зиёнашон ба ту зиён мерасонад ҳаёти шумо аз фикрҳои шумо вобаста аст зеро агар фикратон дар бораи он бошад ки дар дин ё дар дунё чӣ фоидае ба шумо мерасонад пас зиндагии шумо хуб ва хушбахт аст ва гар на баръакси он аст нуздаҳум аз инсонҳо шукрро интизор мабошед зеро агар ба онон ки ба ту ҳақ доранд ва ё онон ки ҳақ надоранд некӣ кунӣ ин муомила ба аллоҳ таъоло аст пас шукр накардани онҳо ба ту парвоя макун бистум худатонро ба он чи барои шумо фоида дорад машҳур кунед зеро чизҳои зараровар изтиробу андуҳро ба бор меорад аз амалҳои судман мадад биҷӯед бисту якум корро фавран анҷом диҳед зеро агар корҳо ҳал нашаванд боқимондаи корҳои қаблӣ бар шумо ҷамъ мешаванд ва корҳои минбанда ба онҳо илова карда шуда шуморо банъ мекунанд бисту дувум афзалият диҳед ъне аз муҳимтарин ва баъд аз ҳама муҳим оғоз кунед ва он чизро ки ба он нафсатон майл мекунад интихоб кунед то дилгирӣ ба шумо рӯй надиҳад ва машварат кунед зеро касе ки машварат кардааст пушаймон намешавад муаллиф абдураҳмон ибни носир азсаъдӣ раҳимаҳуллоҳ яке аз маъруфтарин уламои мусулмони замони худ ва яке аз имомони муҳаққиқ буд